Фаррухӣ Неъмат. Ин чӣ шӯрест ки дар даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаву шар мебинам. Ой, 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 ассалому алайкум. Ой, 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 хуб ҳастӣ? Ой, мондаҳо духтари хушрӯ. Дар ҳамин ҷо кор мекунӣ? Чӣ гап шуд, апаҷон? Фарруха мешиносӣ? Не. Чӣ хел намешиносӣ? Намешиносам. Фарруха намешиносӣ? Ин Фаррух домоди ман мешавад. Духтари мана гирифтагӣ, фаҳмидӣ? Дӯстони азиз, як шеър аст барои фарзандони номард аст. Хушрӯйтаре аз ту, дилсӯзтаре аз ту, маҳбубтаре аз ту дар дунё надидам ман, ай модари ҷон модар. Дар овони хурдсолӣ бингар ки тифлонат доранд талош ҳар як бигирифта зидомонат. Аммо ба дами пирӣ асо ба даст гирӣ, ду чашм ба сӯи дар кай оянд хабаргирӣ. Биё, холаҷон. Ой, Фаррухҷон, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, холаҷон. Ин кадом шамоло парон? Сарусима? Ҳадаҳа? Аз дар баром одам бозор мерафтам, ки дари хона дарвозаат кушода. Гуфтам як бинам куҷои худата фасон кардӣ ва куҷо меравӣ? Гап байни худамон, хола. Як арӯс ёфтам, ба хостгорӣ меравам. Арӯс ёфтӣ? Бале, холаҷон. Ба хостгорӣ меравӣ? Албатта, холаҷон. Баъд бе ман меравӣ? Албатта, бе шумо меравам. Медонед барои чӣ? Барои чӣ? Ман дар назди виҷдонам Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Истора, оиладор, соҳиби се фарзанд. Айни ҳол элитный директори компания Фаберлик ҳастам. Ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. Дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд. Шуморам дар ҷустуҷӯи кор ҳастед ва мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маоши нақд шавед, марҳамат дар ватсапи ман нависед. Мо қариб 2000 нафар занҳои тоҷикро соҳиби кор кардем ва соҳиби маоши беҳтарин кардем. Ман тӯли як сол аст, ки дар компания Фаберлик кор мекунам, соҳиби 4та диплому чандта чекҳои калон шудам. Марҳамат, шуморо муваффақ шудан мехоҳем, ҳамин хел пулҳоро ба даст овардан мехоҳем, дар номерои ман нависед. Ин ойлики нӯҳмоҳаи ман аст, ки ман 9 моҳ ҷамъ карда ба рафтаи картам синимат кардам. Марҳамат, дӯстони азиз, шанси беҳтаринро аз даст надиҳем. Ҳамватанони азиз, модарои азиз, мо фақат занҳоро ба кор мегирем. Фақат хоҳиш мекунам, занҳо нависен. Кадоме ки кор кардан мехоҳад, меҳнат кардан мехоҳад, зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳад. Занҳои меҳрубон, ман дар ватсап шуморо интизор мешавам. Фақат нависен, ки ман кор кардан мехоҳам, ман шумода кора сода карда, оддӣ карда мефаҳмонам. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.